дар ҳамин намози бомдод камқак мушкилӣ дорем, наметавонем ҳам будилник мемонем, аз сари бега мехонем оятал курсӣ ва сураи таборак ва ҳама чиза мехонем, дуо мекунем дар 5 вақт намоз. Парвардигор ки тавфиқ мутоя ба намози бомдод танбалӣ бадем устод. намози бомдод намозе ки фариштаҳо шоҳид мешад. инна қуръана алфаҷри кана машҳуда. намози бомдод намозе ки фариштаҳо омада ба қироати имом гӯш мекунанд. ва кадом одаме ки хуфтанро дар ҷамоат хонад, бомдодро дар ҷамоат хонад, гӯё ки вай шаби дароз намоз хондааст. яъне дар назди Аллоҳ таоло шаб пурра намоз хонд навишта мешад ба сабаби иштирокатон ба намози ҷамоат, ба намози хуфтан ва намози бомдод. аз ҳама бузургтарин намозе ки бояд муҳофизат кунед дар ҷамоат ҳатман хонед аср аст. баъд аз он бомдод, баъд аз он хуфтан. яъне ин се намоз одамое ки коргар ҳастед, масҷид дур аст, ҳатман дар ҷамоат хонед. кӯшиш кунед 5 вақт намоз дар ҷамоат бошад. ва як одам дар зери навори намози аср аҳамиятитон гуфтааст ки дига намозҳои чӣ? дига намозҳои нахонем, ин чӣ хел шариат, ин чӣ хел диндорӣ, ин чӣ хел домулогӣ? оя наси сухани Аллоҳ таоло аст ки ҳафиду ала салавати ва салати алвусто ва қуму лиллаҳи қонитин дар сураи Бақара. 5 вақт намозро муҳофизат кунед. ба маънои хонед не, муҳофизат кунед. муҳофизат аз камбудӣ муҳофиза, эҳтиётш кунед. 5 вақт намоза чӣ хел? ҳоли аз он нагуфта таҳорат кунед, таҳоратҳои ба дараҷаи олӣ кунед, мисвок кунед, хушбӯӣ кунед, сару либосҳои тоза пӯшед, баъд ба намоз оҳиста зикркунон равед, рафтед таҳиёти масҷид хонед, баъд то вақти аз оне ки гуфт аз он ба ҷавоб гардонед, баъди аз он то қомата дуо кунед ё намоз хонед, баъди намози хонда шудан бо зикр кунед, хосатан агар саломатитон нағз бошад дар ҳамун ҷои нишастатон, дар ҷои нишаст, агар хай дарди миён бошед, дарди по бошед, майли роҳ гашта кунед ҳам мешад. баъди намоз зикрҳои баъди намоза кунед. ин номаша муҳофизат мегӯяд. Аллоҳ таоло нагуфтааст ки 5 вақт намоза хонед, намози асрам. 5 вақт намозро муҳофизат кунед. ва хосатан намози асрро, намози миёна ҳаст. чунки дар намози аср бисёр одамо ғофил ҳастанд. бисёр одамо шояд намози асра қазо кунанд. чунки айни корбурӯ ҳаст, ҳозир тамом мекунам, баъд мехонам, ҳозир тамом мекунам, баъд мехонам. яке мебинед ки тамом шудааст намоз. намози аср ин беҳтарини намозҳо ҳаст. 5 вақт намоз ҳамаша хондан лозим ва муҳофизат кардан лозим, хосатан намози аср. бинобар ин модоме ки дар 4 намозҳо дар ҷамоат иштирок мекунед, ин хуб аст. давом диҳед, кӯшиш кунед намози бомдодам барвақттар баъди хуфтан хоб кунед. хоби баъди хуфтан мубошаратан бисёр хоби ба сифат аст. 1 соат хоравед, 7 соат хорафтагии қувватиша мегиред. баъди хуфтан дарҳол хоби шаб бисёр хоби хуб аст. агар касе мин реҷаи рӯзаша хуб тартиб диҳад, ҳатман баъди хуфтан хоб монед. ами телефонбозӣ баъди хуфтан то соати 12 шаба сабаби ҳам аз таҳаҷҷуд маҳрум шудан, ҳам аз бомдод, ҳам аз хайру баракат. телефонотонро бериме монда дар омда хороитон.